Агар ба шумо билетҳои арзон дар кор бошад, марҳамат, ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. Кори шумо дар 5 дақиқа буд мешава. Билетҳош арзон ва боваринок. Ҳай ҳай воя, нигоҳ куда, ҳами сари камбағала ҳами дарахтам соягӣ намекарда. Ҷои шиштан надора, заминиш пури хор, соягиш тунук. Ма ту меги ҳамиҷо дам бигирем. Нашидесай, нашидесай, зиндагӣ пеш нарафтесай, боби. Нашидесай, охи. Чикор кунем, чикор? Хай, дуруст, охи, дига дасти мо чикор меояд? Ман ба умеди ту будум, ки ояндаи зиндагимонро ту пеш мебирӣ. Ба умед навера калон кардам. Як роҳ ҳаст. Чӣ роҳ ҳаст? Чӣ роҳ? Ҳамашу кардем, ё роҳи дига намонд? Ҳаст. Роҳи пулёвӣ? Ҳа. Хай, чӣ роҳай? Ғорат мекунем. Ту биё, бас ки, ғорат мекунем. Куҷоро ғорат мекунӣ? Куҷоро не, ҳами касе ки ай пеши раҳмон буро, мо ғорат мекунем, боби. Роҳзанӣ мекунем? Роҳзанӣ, ғоратгарӣ мекунем, дига илоҷ нест, боби. Э, бача, касе айсири раҳмон, айсири раҳмон куҷо одам мероя? Куҷода местем, ки ғорат мекунем? Байни қишлоқти мерем, касе пеши раҳмон буро, ма ғорат мекунем. Роҳи калон мерем? Роҳи калон мерем, боби. Роҳи калон мерем. У роҳи калон пури одамай. Ма ай одамо изо мекашам. Чӣ қадр дар пеши чашми одамо ғорат мекардам? Ма тоза нони дузӣ нахӯрдам. Куҷо бирем? Як ҷои кам одам бирем. Як ҷои буҷои боша, як ҷое ки кас ногузар боша, ягон одам яке случайно бигузара, ану хелеро меша. Ана у хеле ҷо куҷода яку? Як ҷои паноҳӣ боша. О, ана ҳамон раҳ одам редко мегузарад. Э, майли, ҳамон раҳ мерем, оне ки ба мо ғорат карда наметонам. Э, мустафед, ҳами қуввати мада рост бес. Ма қувватаму дорам, надорам, дига зури ма кида мерасам? Ҳами қуввати мада рост бе, ман худам ҳамаша ҳал мекунам, ғорат карда рафтан мегирам, боби, э. Аги не, гӯш кун, Зуфарҷон, чӣ коре ту кардӣ, ман ҳамон корро мекунам. Чӣ коре ки ту гуфтӣ, ман ҳамон корам мекунам. Че гуфтӣ, ҳамон гапо мегӯм. Чӣ коре кардӣ, ҳамон корро мекунам. Мекунам. Неча. Пополам. Садқа шавам шуморае ёраки бевафорае, зорӣ канам худорае, ба ҳам расонаморае. Бе ишқи шумоям ин ҷаҳон дар кор нест, бе ишқи шумоям ин ҷаҳон дар кор нест. Соат тем девона чия бе? Шумо кие? Набуд ё не? Ино девона чия? Чия бе? Рост шо бугӯ. Гавзан, пул ҳаст? Гавзан, мегум, пул ҳаст ё не? Бин, тилло, тилло ҳастай? Эй! Тилло. Гавзан, тилло ҳаст? Эй, ақлан телефон ҳаста ё ки нестай телефон? Рост шо бугӯ ки. Эй, пул ҳаст ё не, пул? Бесен, шумо мардакам набудандаки. Чуа? Охи, шумои ба и қапидантон ма ай куҷо мебинам, ки дар оҷо чи ҳаст, чи нест? Ҳамаро хушрӯтар кушол кунед, ба ма бибинам, ки дар ҳамин поён пул ҳаст, тилло ҳаст ё нест. О. Ик, бо куҷо рафтеси боши? Ин куҷо рафтеси бо ин аро дар дастат? Охир, занак, ҳамо ҳезуморо бор кида тури анҷомхона монанд дар кор, ки тик боду борон намонад, тар меша. Э, маро гӯш кун, ай ҳамо ҳезумои ту муда чӣ фоида? Охи бе уни вайрам ку дар дарни и хона на картишка ва пиёз руғана ки ма ҳезумои туро ти дедон чида монда авқот кунам бихӯрам, на орду овай ки ма хамир кунам дар дедони ҳезумои туро ало кунам нун бипазам. Ма чӣ фоида ми ҳезумои ту? И ҳамин туро ки ёфту, ай куҷо ёфтан гирифтан туро ма додану? Ин нав ай туи мон ҳамагӣ я ҳафта гузашт, ма уже ай гишнигир дар ин хона ҳошам рафтесае. Хайрат ки ҳамун 3 рӯз пас ай туи ҳама асадкои туи мондагӣ будай. Ин чӣ хеле хонай? На картишка, на пиёз, на ов, на орд, ҳичи нестае. Ин туро ай куҷо ёфтан мар додане? Ин ай иҷду ку 1000 бор ҳамун хони очам хуб буд ки я ов дар нун тар мекунам мехӯрдум. Ҳезумота бурда ҷобиҷо куда гаштанги. Ма мехезум мерам хони очам. Э, занак, бес асабӣ нашав, асабӣ нашав. Ҳамин асабӣ қити кор буд наша занак. Бес ҳоли аҷоиб мерем охи. Куҷо? Бозор? Бозор чида мерем? Хони очи ту. Ҳе, Зафар. Зафар? О! Созӣ! Неша. Чо кардасӣ? Ҳечи нами агротом ов додесам. Кор кардасӣ, а? Бекор нестӣ? Медонӣ чӣ, Зафар? Хонаге мо туй рафтан ҳама каса и бега намеоян ай туй. Ту чӣ кор мекунӣ? Манам очам дар дедон самбуса пухтесай. Ихе самбуса нағза не ки ту маро гӯш кун. Вуё ҳама каса рафтан, ма дар хона худам тоқаём, ишол намеоян. О, гуфтум ку очам дар дедон самбуса пухтай. Ҳамуро барои ма пухтай. Ҳамун ман мехӯрам насиб боша самбуса пухтесай барои мо очам самбуса самбуса мехӯрам насиб боша. Э бача, ту маро гӯш кун ябор. Ту вообще гапи маро фаҳмидеси, ма туро чӣ гуфтесам? Хони мода ҳеҷ кас нест, ҳама каса туй рафтан, ишав намеоянд, ман худам тоқаём, фаҳмидеси? Ма дар хони шумо чӣ кор дорам? Чӣ бачаӣ? Э ма қити ту гавздесам, ту гапи маро фаҳмидеси? Хони мода ҳеҷ кас нест, ҳама каса туй рафтан, ишав намеоянд, ман худам тоқаём, фаҳмидеси? О, фаҳмидум. Ма дар хонаи шумо чӣ кор дорум? Омару очам дар хона монай охи самбуса пухтесай барои ма. О, ҳамин хел бамаззай. Э нест шавқити ҳамун самбусаоте.